дар гузашти муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар Хатлон. Шаби гузашта муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ Тоҷикистон дар вилояти Хатлон полковники милитсия Шамсулло Абдуллозода дар синни 47-солагӣ аз олам даргузашт. дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ба Азия Плюс хабар доданд, ки Шамсулло Абдуллозода аз бемории диабети қанд азият мекашид. полковник Шамсулло Абдуллозода аз бемории қанд азият кашида дирӯз сатҳи қанд дар хунаш якбора баланд шуда ва ба маргаш боис гардид, гуфт манба. дар ҳамин ҳол як манбаи дигар дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ки Абдуллозода онҷо истиқомат мекард, ба шарти ифшо намудани ному насабаш изҳор дошт, ки Шамсулло Абдуллозода чанде пеш ба бемории илтиҳоби шуш низ гирифтор шудааст. ӯ ҳамчунин хабар дод, ки тақрибан як ҳафта пеш хоҳари полковник низ даргузашта, лекин дар бораи сабабҳои марги ӯ чизе хабар дода нашуда буд. Шамсулло Абдуллозода солҳои охир дар вазифаҳои роҳбари вазорати корҳои дохилӣ кор мекард. ӯ ба ҳайси муовини сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, сардори шуъбаи кофткои ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, намояндаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар Русия ва муовини сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар Хатлон фаъолият кардааст. ёдрас мекунем, ки Шамсулло Абдуллозода бародари директори генералии фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Исматулло Абдуллозода ва раиси ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Убайдулло Файзулло мебошад. ин буд хабари мо. мегузарем ба хабари навбатӣ. ҳатман лайк монда обуна шавед. расул боқиёв 38 сола шуд, қасд дорад дар Москав маҷмаи варзишӣ боз кунад. расул боқиев 38 сола шуд, қасд дорад дар Москав маҷмӯи варзишӣ боз кунад. барандаи медали биринҷии ҷудои бозиҳои олимпӣ, варзишгари хушноми тоҷик Расул Боқиев имрӯз 38 сола шуд. соҳибҷашн дар суҳбат ба Азия Плюс иброз дошт, ки зодрӯзи худро дар ҷамъи дӯстон ва наздикон ҷашн мегирад ва ба шогирдонаш, ки ба онҳо ҳамарӯза тамрин мекунад, ҳатман дастархони хоксоронае меорад. ба гуфтаи ин варзишгар, барои аз ин бештар тамрини хубтару беҳтар додани шогирдон, ки шумораашон бештар аз 120 нафарро ташкил медиҳад, қасд дорад маҷмаи варзишии чандбахшӣ спорт комплекс дар шаҳри Москав таъсис бидиҳад ва ин орзуи деринаи ӯ аст. аз фаъолият кардан дар мактабҳои давлатии варзишӣ каме хаста шудем ва мехоҳем, ки як маҷмаи варзишии чандбахшии шахсӣ бикушоем. шогирдонам зиёд шуда истоданд ва хоҳишмандон низ рӯз аз рӯз бештар мешаванд. ба хотири тамрини хуб бояд барои онҳо шароити хубтару беҳтар омода созем ва бо дастгирии соҳибкорон ин орзуи худро мехоҳем зудтар амалӣ намоем, илова кард варзишгар. салом алейкум бародарон ва подписчикони азиз. имрӯз хостум баҳри шумо конкурси як бародарма тавсия кунам. дар конкурсаш 83 призай. главни призош 3 мошинае, ки суратошо зиҷа меброя. як мошинаш Кемри 6, ди мошинаш Мазда, 3 мошинаш Volkswagen Polo, 10 телефони А10, 10 ҳадия телефони Samsung Galaxy A20, 30 конверти 10,000 рубла, 30 конверти 5000 рубла, общи 83 приза бародаро. нархи як дона билет 1500 рубл. барои харидани билетҳо бародаро инҷа номерои WhatsApp Сбербанк меброя. сум шада Сбербанк мепартоен, чек шада WhatsApp равон мекунен. билет шумода мерава. конкурс дар канали бародармон, номи каналаш Муҳаммаде, каналаша нав кушодаги бародаро давом мерава. метавонен иштирок кунен, боваринокай зинда бошен. айноми канали мо салом расонен, силкаи каналашам дар та ҳастай. зинда бошен. ба қавли Боқиев 5 сол қабл ӯ ният дошт, ки дар ҳудуди Тоҷикистон чунин маҷмӯаи варзиширо таъсис бидиҳад, аммо мегӯяд бо сабабҳои маълум ин кор амалӣ нашуд. ҳамсуҳбатамон ҳамчунин илова кард, ки афроде, ки дар назди онҳо тамрин мегирад, тақрибан 70% онҳоро тоҷикон ташкил медиҳанд ва ба бемории коронавирус, ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст,
нигоҳ накарда ҳамеша дар тамрингоҳ ҳозир мешаванд. Ӯ илова кард, ки тақрибан тӯли 4 моҳ мактаби варзишии онҳо, ки дар шаҳри Москав қарор дорад, бо сабаби паҳншавии бемории коронавирус баста буд ва танҳо 23 июл дубора ин варзишгоҳ дари худро барои варзишгарон боз намуд. Ин буд хабари имрӯза. ҳатман лайк монда ба канал обуна шавед. Хайр дӯстон, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо.